салом алейкум дӯстони азиз, ман шуморо имрӯз дар бораи як плагин, як барномачае ки нав баромадагӣ MKeeper ном дорад, яъне бениҳоят барои корбори Wildberries, касоне ки селер ҳастанд, ҳамода бениҳоят дар кор аст. Хуб бинеда бардоро. MKeeper маномхез значок дорад. Хуб маномхез значок. Метавонем плагиншо установка кунед, дар вай пост бунед. Ссилкаи YouTube каналшонро мемонем, яъне чӣ хел ҳастанд. Хуб яъне ки нишон метаҳам, нишон мета позиtsiyaҳои шуморо. Хуб яъне мебинед позитсияатон дар куҷо аст. Яъне без буста бе реклама, яъне ки дар 97-ум ҷо аст, дар якум саҳифа аст. Бе реклама бо нишон метаҳад ки дар 5-ум саҳифа ҳамаша дар ҳаминҷо нишон метаҳад, яъне ключови салоқаи шумо дар куҷо қарор дорем гуфта нишон метаҳад. Кадом регионда, яъне рекламаи шумо дар ҷои якум, мисол Казан бинед, дар Казан чӣ хел аст. Мисол дар ҳар як минтақа отдельно позиция мебарорад. Хуб яъне агар аз ин инструмент истифода барен, боварӣ дорам ки ҳамаи шумо иншоалло ки муваффақ мешед. Яъне ситера нишон метаҳад. Ситера пахш кардем, ситер мебарояд инҷода. Чанд қад клик гирифта реклама чӣ хел эффект додиста, чӣ хел ҳама мира нишон метаҳад. Аллоҳ нигаҳбонатон, дар паноҳи Худо бошед.